Дар ҷаҳоне ки зебоӣ, гуногунрангӣ ва рӯҳияи ваҳдату ягонагиро қадр мекунанд, бозие ҳаст, ки ҳамаро муттаҳид месозад: футбол. Пешниҳод дорам, ки нақши футбол дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф карда, дар Созмони Милали Муттаҳид Рӯзи ҷаҳонии футбол аз тариқи қабули қатъномаи махсуси Маҷмӯаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид расман эълон кард. Генеральная Ассамблея приступает к принятию решения по проекту резолюции А/78/Л56 Всемирный день футбола. Могу ли я считать, что Ассамблея желает принять проект резолюции А/78/Л56? Решение принимается. Ташаббуси Рӯзи ҷаҳонии футбол аз қалби Тоҷикистон бархоста, аз ҷониби президенти Федератсияи футбол дастгирӣ пайдо намуд. Ин чашмандозе аст, ки аз марзҳо фаротар мераваду ишқи ҳамагонро ба футбол афзун мегардонад ва нерӯи он дар илҳом бахшидан, муттаҳид кардан ва ба мардуми тамоми сайёра шодӣ бахшидан аст. Орзу ҳамон вақт ба эътирофи умумибашарӣ табдил ёфт, ки Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид расман Рӯзи ҷаҳонии футболро бо мусоидати Тоҷикистон, Баҳрайн ва Ливия тасдиқ намуд ва он на танҳо барои мардуми Тоҷикистон, балки барои тамоми ҷаҳон марҳилаи таърихӣ гардид. Аз кӯчаҳои Душанбе то бузургтарин майдонҳои дунё футбол бо забони оммафаҳми шодию умед ва устуворӣ сухан мегӯяд. Рӯзи ҷаҳонии футбол фаротар аз як рӯзи оддӣ аст. Ин ҳаракат аст, даъват ба эҳтиром гузоштан ба хоҳиши умумии таҳкими сулҳ ва эҷоди пул миёни ҷамъиятҳо тавассути муҳаббат ба бозӣ мебошад. Рӯзи ҷаҳонии футболро таҷлил намуда, биёед рӯҳияи ҳамбастагӣ ва иштиёқи муштаракро, ки футбол дар дили миллионҳо нафар меафрӯзад, ба ёд оварем. Мо бозиеро тарғиб мекунем, ки ҳамагонро муттаҳид месозад.